салом алейкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. аризаи барои Муҳаммад ТВ ва Беха ТВ шкали ки мо дар эфир дина ишом додем, як бор дига будурен эфира тамошо кинед. қабулш кардам дӯстони азиз. Ай соати 10:20 дуромагим, соати 13:15 дар рӯи экран дидесен. Аризамонро қабул кардам. мардуми ғариби тоҷик. қимор дар Российской Федерация запрета. хоҳиштон мекунам фарзандони модар, баъд нагӯед ки патентомон сӯхт, баъд нагӯед ки чӣ ба мо мерем Тоҷикистон патент ҳама чӣ дорам. омаданда мара мегӯянд ки 20-25 сол Россия омада наметонӣ. қимор дар Российской Федерация запрета. дӯстон, Беха ТВ, Муҳаммад ТВ ҳозираша д главни мраз налоги давлата намеспорам. эҳтиромона хоҳиштон мекунам ҳамватанони азиз. ман дигар хаб намекунам, барое ки безор шудам. гиҷое мерай таҷик. ман ин лаънатиёро тозашон мекунам. омаден як давлати дига дӯст пеши бар. падар модаро фарзандотонро тарбия битен, қонуншиканӣ накунед. ай пишти 10-15 ҳазор 200-300 ҳазор дар азоб аст. хоҳиштон мекунам, як ҷоя шудан дар кор аст. мо бояд нагзорем ки фарқи надора кадом миллати боша, номи тоҷика хато нагирад. ҳадиден айдина чикоро кардесан? сарикал намефаҳманд чико кардесан. фикр кинед чӣ мана мераванд Тоҷикистон накунанд, барои ки ай Тоҷикистон гирифтагиянд, литсензияшона гирифтагиянд, машини кора ҷо омагиянд. мо шуморо мардуми ғариби тоҷикӣ ки ба як зур зиндагимона пеш рафтесем, бурдесем бахши зиёд, ё мора сӯзан зада макидесан. ман ёра пишти панҷарашон мебарам. дӯстони азиз, ё 100 миллион рубл бояд налог биспорам. чӣ ки ман кор кардам, пешниҳод кардам. мардам, хоҳиштон мекунам, қонуншиканӣ накунед. ай пишти шумо мардуме ки саршон хамаи кӯшиш кардесан ин мина бевазано ки бираванд як хонага бихаранд ақаллан. ой барои ё ман як ҷои да ёра супурдагием ки бовар кунед 2 соат зиёд фақат мо гап задем, ишон додам, ҳама чизошон ишиша нигоҳ мекунам. ман ёра то охири мора ҳамаша дафшон мекунам. ман кӯшиш мекунам имина Беха ТВ ва Муҳаммад ТВ бояд пишти панҷара бояд бираванд. бояд баъд мо насиб боша, баъд адресшона мегӯм, насиб ба ин корошон ё ҷавоб метаванд. ба ман медонем ёра чишон роӣ кунам. мардуми ғариби тоҷик, дар охири гапон чӣ гуфтанӣ? алҳамдулиллаҳ мо шумо мусулмонем. қимор ҳаром аст. аз худо битарсед. имрӯз як ҳамкурси ман дунё гузашт ки 2 рӯз пеш ман қаш алоқа будам. фикри уҷарам кардан дар кор аст. дар моҳи шарифи рамазон нигоҳ кунед, як ҳароми дигар нанавис мегум, вообще нанавис гуфтаи содом. дар хонаи худо вақте ки ман мебурам ёра кофиршо мегӯм, бисёриёт мегӯянд исоқ фаёб ту чӣ ба як каса кофир мегӯяд? дар хонаи худо дар даҳани як мусулмони дигар фанон мекунад. дар моҳи шарифи рамазон эфир мезгаронанд. дар моҳи шарифи рамазон ё кофир нестанд? фикр кинед. ман то охирам мерам. Муҳаммад ТВ зиқ наша, ман чораи тира бибинам. одамое ки тира дастгирӣ кардагиянд, ман прамои открытие письмо менависам генералда. ман бояд рӯзай ман да 2-3 стакан кофе дар кора ки ман генералро ҳурмат мекунам. хушвайк навиштан дар кора. хая ягом адел мебуд, дасти чап қад менависам, рӯй мекардам. ман ҳурмат мекунам вазирора, генералро. як ҷаҳон ташаккур.
ҳамватанони азиз, то дидор, эҳтиёт кунед.